ҳавлии фурӯшӣ болои аквапарки кӯли Душанбе бо нархи ҳамагӣ 450 000 сомонӣ. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. ҳозир ҳамашро мефаҳмонем. Пешакӣ хотиррасо мекунем. Наворе ки дар рӯи экран мебинед ба мусоҳиби хона равон кардагианд. Мо худамон нагирифтагием. Сёмкае ки Dom TJ мекунад куллан фарқ мекунад. ҳавлӣ иборат аз 8 сотиқ замин ва 3 дар хона ҷойгир аст болои аквапарки кӯли Душанбе аз роҳи Калон то хонае ҳамагӣ 1.2 километр, яъне наздикии роҳи Калонда ҷойгир аст. Дӯстони азиз, хонаош падъабои тайёр кардагӣ, полош задагӣ дар деҳаи ҷангалак ҷойгир мебошад. ҳуҷҷат дорад, ҳамаш қоидавӣ ва фурӯхта мешавад бо нархи 450 000 сомонӣ. албатта муомила дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занзара пурсон шавед. тамошобинони гиромӣ, агар шумоям хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали Dom TJ дар хизмати шумо. рақамҳо барои рекламаи хона 097 14 55 15. дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. Dom TJ рекламаи босифат бо нархҳои дастрас. то боздид, худо нигаҳбон.